дар баъзе мусалмонон саволҳо ва шубҳаҳо ба вуҷуд омадааст, ки ба онҳо ҷавобҳои қонеъкунанда дода нашудааст. Ин метавонад аз сабабҳои зерин бошад. Якум, ҷустуҷӯ дар манбаъҳои дуруст бо ҷиддият анҷом наёфтааст. Дуюм, пояи мустаҳками эътиқод дар онҳо вуҷуд надорад. Сеюм, хатоҳо дар услуби фаҳмидан, яъне вақте шубҳаҳо бо асосҳои равшан ва бо далелҳои тасдиқёфтаи эътиқод мувофиқат намекунанд. Ин гуна шахс метавонад танҳо шубҳаҳо ҷамъ оварад ва ба ин бовар кунад, ки бо инкор кардани мавҷудияти Аллоҳ мушкилоти худро ҳал кардааст. Аммо ӯ намедонад, ки рад кардани мавҷудияти Аллоҳ боиси силсилаи радҳои дигар мешаванд, ки ба нигилизм ва муноқишаҳо бурда мерасонад. Вилиам Провайн, профессори биология дар донишгоҳи Корнелл, гуфтааст: атеизм аз рад кардани офаридгор оғоз меёбад, сипас ҳаёт пас аз маргро рад мекунад ва вақте ки аз ин ду мавзӯъ халос мешавӣ, рад кардани боқимонда осонтар мешавад. Ту умеди мавҷудияти ахлоқи мутлақро аз даст медиҳӣ, сипас умеди озодии иродаро. ҳеҷ маъное дар ҳастии инсон вуҷуд надорад. Мо зиндагӣ мекунем, мемирем ва то абад нопадид мешавем. Пас эй ҷавоне, ки дини худро тарк кардӣ ва бо ифтихор назди дӯстони худ эълон кардӣ, ки аз саволҳо ва шубҳаҳои зиёдӣ халос шудам, бидон, ту аз онҳо наҷот наёфтӣ, балки ба уқёнуси пурталотуми саволу шубҳаҳо ва ихтилофҳои нав ворид шудӣ. Ту худатро бо занҷири қавӣ баста ба чоҳи амиқ партофтӣ ва аз ин ҳақиқат ҷуз бо пӯшонидани чашмат наҷот нахоҳӣ ёфт.